با شما هستم سیده رجبова 31 ساله، صاحب 3 فرزند. الحمدلله. ровно 3 сол пеш апа ва хоҳаро ма дар як ҷангали шаҳри Новосибирск зиндагонӣ мекардам. дар хизмати шавҳар, зани меҳрубон, хизматгор барои шавҳар бигем. аз 27 бузу гӯспанди шавҳарам 90 бузу гӯспанд карда будам. ҳамашона нигоҳ мекардам, бизакора, гӯспандакора мисли фарзандои худам нигоҳ мекардам. ҳама кори шавҳар ман мекардам. шавҳари ман дар оилаашон як писар буд. лекин дар бараш ҳамчу мардак тамоми корша мекардам. И барои фарзандомам успеҳ мекардам, и барои корубори хонарам, корубори агарод, корубори занакӣ, мардакӣ аз уҳдаи ҳамаш мебуромадам. алҳамдулиллоҳ. лекин ягон копейк надоштум, пул надоштум. ай ҳама чиз танқисӣ мекаштем. фаро расид рӯзе ки ман зиндагима дигаргун кардам. рӯзе ки ман ба компанияи Фаберлик даромадаму зиндагии худро дигаргун кардам. фикр мекардам асло зиндагима дигар намешавад. ҳами даруни агарод дар мобайни бузу гӯспандо мемонам. лекин дар муҳлати 1 сол зиёда аз 13 звания дар компанияи Фаберлик маҳкам кардам ва дар 1.5 соли корим зиёда аз 40 миллион пул кор кардам. зиндагии худма аз ба нол дигаргун кардам, бе ёрдами падару модар, бе ёрдами акаву бародар, бе ёрдами ягон кас. ба меҳнати ҳалоли худам дар шаҳри Бангладеш 1 калоди сиёҳ ба номи модарам, 1 калоди сиёҳ ба номи худам ҳӯй кардам. Якумин конференсияи худма лична аз оилики лични худам барои командаи худам дар Тоҷикистон дар гостиницаи Ҳаят гузарондам ва дидорбинӣ бо командаи беҳтаринам, шиносоӣ бо командаи беҳтаринам ва мотиватсия барои аҳли командам ки историяи ма барои ҳамаи ба ё интересни буд. падаркаҳои бебаҳо аз тарафи руководствои компанияи Тоҷикистон Малдар Ахматова ва муҳтарам Руслан. беҳтарин формҳое ки дар Русия мешаванд. дар ҳамаи ҷо даъватӣ ва дар ҳамаи ҷо рақами 1 будам. алҳамдулиллоҳ. бо шавҳарам ана ҳамин сол ба зиёрати хонаи Худованд рафтам. дар синни 31 солагӣ хонаи Худованда буса кардам. бовар кунед апа ва хоҳаро, ин лаҳзаҳоро худам ба чашмони худам тамошо карда ҳатто бовар намекунам. хонаи нав гирифтам. алҳамдулиллоҳ. 10.5 миллионда ремонт кардам. дар Тоҷикистон дар Душанбе хонаи худма дар пойтахти азиз гирифтам. дами момент алҳамдулиллоҳ мекунам ки зиндагии худма ма тавонистам бе ёрдами ягон кас дигаргун кунам ва ҳамчун миллионери компания ба рӯи саҳна барои чеки миллионерия додан даъватам карданд. ба Доғистон 2 бор даъват шудам ва шумо низ метавонед. ҳар яки шуморо дар командаи худам интизор